аллакай давоми як моҳ мешавад ки дар рӯзҳои истироҳатӣ дар боғҳои фарҳангии шаҳри душанбе намоишфурӯши маҳсулотҳои кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва барномаҳои фарҳангу адабии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ баҳри сокинони пойтахт баргузор мегардад. Ин навбат боғи ирами пойтахтро намоишфурӯши маҳсулотҳои кишоварзӣ ва таомҳои милливу ҳунарҳои дастии ҳунармандону кишоварзони ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ташкил дод. маҳсулоти кишоварзиро барзгарони ин минтақаи ҷумҳурӣ бо номгӯи молу маҳсулоти ниёзи аввалия аз қабили мевагию полезӣ, маҳсулоти гӯшти, сабзавоти тару тоза пешкаши сокинони пойтахт гардониданд. Аз намоишгоҳи маҳсулотҳои кишоварзии ин ноҳия низ роҳбарону масъулини сохторҳои давлатӣ дида намуда баргузории чунин намоишфурӯши маҳсулотҳои кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумиро дар боғҳои фарҳангии шаҳри Душанбе иқдоми наҷибе барои муаррифии расму анъанаҳои минтақаҳои ҷумҳурӣ некманидод карданд. либоси миллӣ ки атласу атрасу чакан буд бояд ин расми хоси тоҷиконаи мо аз даври қадим барои он ки ҳунарҳо аз байн нараванд мо курси чакандозӣ аз тарафи шуғли аҳолӣ 19 нафар дарс гуфтем. духтаракон масалан одамои бекор мо мураббофӣ мекунем, кокилбофӣ мекунем, ман қалам мезанам, чакан медузам. вақте ки аз ҷамоат ё ки ноҳия ки моро даъват мекунанд мо албатта ба ноҳияи худ хизмат мекунем, ба ҷумҳурии худ, ба вилояти худ ҳунарҳои худро нишон медиҳем. дар намоишгоҳ ҳамчунин ҳунармандон аз ноҳияи ҳамадонӣ беҳтарин маҳсулоти дузандагӣ, атласу адрас, гулдузӣ, тоқиҳои миллӣ, молҳои рӯзғор, нонҳои тоҷикӣ ва меваҳои хушку тару тозаи худро пешниҳоди меҳмонон ва сокинони шаҳр гардониданд. инчунин дар тадбири мазкур маҳсули ҳунарҳои дастӣ аз қабили зардузӣ, гулдузӣ, попурӣ, қуроғдузӣ, нақшу нигори миллӣ, кандакорӣ ва дигар дастовардҳои ташкилоту муассисаҳои ноҳия ва анвои гуногуни хӯроки миллӣ ба маърази тамошо гузошта шуданд. намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва барномаҳои фарҳангии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар пойтахт дар рӯзҳои истироҳатӣ воқеан ба ҷашни шодиву сурур ва муаррифии суннату ҳунарҳои мардумии бошандагони шаҳру ноҳияҳои кишвар табдил ёфтааст. ҳамсони барномаи бошукӯе ки аз ҷониби кишоварзону ҳунармандон ва санъаткорони ноҳияи Сангвор дар боғи фарҳангу фароғатии ба номи Алишер Навоии шаҳри Душанбе пешниҳоди сокинон гардонида шуд. иштирокчиён дар саҳни боғ бо намоиши ҳунарҳои мардумии ҳунармандони ноҳияи Сангвор бо санъати баланд оро дода шуда буд шинос шуданд. дар ин тадбир беҳтарин армуғонҳои омодашудаи дастӣ, таомҳои миллӣ, намунаи сару либос ва маҳсулоти кишоварзӣ ба сокинони пойтахт пешниҳод карда шуд. ноҳияи Сангвор дорои 5 ҷамоати деҳот мебошад ки ҳама ҷамоатҳо фаъолона иштирок карданд. роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ба сокинони пойтахт пешниҳоди асал, маҳсулотҳои асал, гӯшт пешниҳод намуданд ва бо нархҳои дастрас пешниҳод карданд. дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мо мардуми ноҳияи Сангвор тавонистем ки ҳунарҳои мардумӣ, кишоварзӣ, хоҷагиҳои деҳқонӣ, ҳунарҳои дастии худро пешкаши сокинони душанбешаҳр гардонем. мо ки ба ҳунарҳои мардумӣ ки машғул ҳастем, духтарони деҳотро, духтарони хонанишинро ба духтани гулдузӣ, попурӣ ки ҳунарҳо аз ҳунарҳои бобоҳову бибиёму гузаштагиҳанд, мо ҳамон ҳунарҳоро метавонем ки аз сари нав эҳё кунем, духтаронро ба ҳамин ҳунарҳои гулдузӣ, попуридозӣ, қуроқдузӣ, ҷуробофӣ машғул гардонем. ман ки худ гирандаи гранти президентӣ ҳастам, курсҳои дузандагӣ ташкил кардагиам, ба духтарон ба маркази калонсолон ҳамкорӣ дорам, шогирдонро дар ҳамин рӯҳия тарбия карда истодаам. қисмати дигари боғро баргузории намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ташкил дод ки дар ин доира барои харидорон маҳсулоти кишоварзӣ бо нархи арзон нисбат ба бозорҳои пойтахт пешниҳоди харидорон карда шуд. ҳамчунин дар ин намоишфурӯшгоҳ аҳли ҳунар ва заҳматкашони ноҳия барои сокинону меҳмонони пойтахт намоиши бошукӯҳ баргузор намуда хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия маҳсулоти тару тозаи кишоварзиро бо нархи дастрас пешниҳоди харидорон намуданд.